ассалому алайкум дӯстони азиз. Бисёри мардум мегӯяд ки бародар Саудо ТВ мо дар замин дар кораи замини фурӯшӣ аз душанбе навор кунем, то ки мо бихарем ягон хонача када мақсад дар душанбе зиндагӣ бикунем. Ҳамин хел буд ё не? Комментария бисёр мешавад, ҳатто занг мезананд ки бародар замин дар кораи мода. Хулоса дӯстон, наконец як бародар равон кард, гуфт ки ма дар срочной баъд дар корай, ба ҳамон хотир мисол арзонтар мондум ки камбудӣ мал шавам. И замин дар ки ҷой? Дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар маҳаллаи Дарёбод қарор дорам. Як хона 4 сотиқ замин, яъне ки як дар хонаи барак дора ва 4 сотиқ замин дора, ҷои обияй, мактаб, масҷид, бозор, хулоса ё ами қарибай дури бад нест бача азиза. Ма рақамои дастишона, рақамои ватсапшона мегзорам, боқимонда маълумотро аз зуми канали Саудо ТВ занг зад дӯстон мегирен. Як хона биремем ки аз центри Ленинград мега 1 километр дуртар болотар, яъне ки маҳаллаи Дарёбод. Масҷид, мактаб, бунгоҳи тиббӣ дар наздикииш қарор дора. Нашоти нарх 350 000 сомон бо муомила дора. Арзониш мекунем. Касе ки аз зуми канали Саудо ТВ агар ки занг бизана. Кадумитон дар лозимай? Марама дӯстон, варианти беҳад хуб барои харид кардан ва барои сохтани хона. Гирдаш маҳкам, ҳавлии ҳамвор, як хонаи барақатӣ. Об свет ҳаст. Шароитҳои беҳтарини зиндагӣ. Хона ба талаботи зиндагии ҷавобгӯ. Агар касе ки мисол бардорава хона кунад. Дар масъалаи гирду атроф мардум ҳама зиндагӣ дора. Маҳаллаи нав нест. Ҳама намуди мисол шароитҳо ҳаст. Масҷид дар корай, мактаб дар корай. Хулосаи гап, кадумитон дар лозимаи марамат боқимонда маълумотро занг зад бигирен. Бо чӣ кор мекунен? Комментария кунен. Айкиҷо замин дар кортунаи нависен дар таги комментария, ё ки айкиҷо хона дар корай, то чанд сума дар корай. Иншоалло ки мо аз рӯи комментҳои шумо бо наворои бадинара пешниҳод мекунем. Ва нафароне ки моро тамошо мекунен, бардорае ки аз Instagram, Facebook, TikTok канали мо дар YouTube Саудо ТВ гузарен, бо дариҷа хонаҳои арзон бисёрай. Ҳатто имкони омада аз пеш навор кардани хонаҳои шуморо дорем. Ай шумо як хоҳиш бачаҳо, ин хоҳиш мақсад ки редка мешавад. Ҳамин навор дар як талай гунем дар канал подписатсия кунем бачаҳо.